тарзи тайёр кардани қурутоби тоҷикӣ дар корхона ё стройка. Як табақи чӯбини бобоиро гирифта, дар як зарф чакаро шикаста, яъне маҳлул карда, камтар тунук мекунем ва ба табақ меандозем. Салат аз помидор, бодринг ва пиёз ки пешакӣ тайёр карда шудааст, ба чака ҳамроҳ мекунем. Оҳиста оҳиста ба қадри лозима. камтар аралаш мекунем. агар камӣ кунад, бо камтари дигар салат илова менамоем. ин вобаста ба аз чанд нафар будан дар гирди як табақи тоҷикӣ. намакашро мечашем ва фатири равғанин ки майда карда шудааст, майда реза карда ба табақ меандозем. камтар намак илова мекунем. барои шахсони тезхӯр қаламфур ҳам ҳаст. қаламфур дар қурутоб дувайнои мазза дорад. нонро реза карда, буд карда, фатиро аз болояш камака чакоб мерезем. баъди рехтани чакоб камтар пиёзи хом аз болояш мепошем. барои он ки вақте ки равғани гармро аз болояш мерезӣ, бӯи пиёзи хом бисёр бӯи хуши хуб дорад. камтар пиёзи хом ҷудо карда аз болояш мепошем ва дар як сковородка дар ҳамин вақт равғани зарди аз маска тайёршуда ё аз сливочный масла тайёршуда гарм шуда истодааст. равғанро пурра доғ мекунем ва гармогарм аз болои пиёз мерезем. қурутоби тоҷикӣ дар корхона тайёр шуд. марҳамат, иштиҳои том.